Бачаҳои Истиқлолам медаромада бошанд, я будуранд, я талхашон тарса. Чӣ галасҳое кардадам. Салом алейкум, бародаро, ба ҳаматон моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Курс дар картҳои Амонатбанк, Имон Интернешнал ҳозир дуташа проверка кардем, 163 сомон. Ин ҳозир прямой эфири 12:12. Бо Санкт Петербург, Россия, 163 сомон. Уже ҳеч ка надаромада, я лайк шид. Айтай? Ду кас, о, молодец. 12 кас шид. Ятай лайк ҳабҷа қед. Бо такрор мекунам, картҳои Амонатбанк, Имон Интернешнал ҳозираш дуташа проверка кардем, 163 сомон. 149 буд Амонатбанк, уже 163 сомон шид. 17 нафар эфирда ятай лайк бизанед, ака, барои 23 нафар, о, 23 нафар ятай лайка барои 163 то 200 мехеза мега кун. Мо Питердаем, барф зада поине ҷараби. Шарифи Рамазон дад ба ҳаматон як бор дига табрик. Кадоме ки картаи Душанбе Сити 150, панҷоҳу панҷоҳу чанд, панҷоҳу панҷоҳ дирам, хеле 51,50. Амонатбанк, Имон Интернешнал ҳозираш ду картаро проверка кардем, Эсхатада 150,50 дирам, 163 сомон. Ҳоз бо видеоша камтар бекортаршам, видеоша ман скриншот карда мемонам. Просто ҳозир проверка кардам барои яка видео кунем гуфта. Доллар дар чизҳои Сбербанк, ки Сбербанк маълум кардагай, 71. Амонатбанк чанд чида, чанд чи? Амонатбанк да 163 сомон, ака Ҳусниддин, 163 сомон. Имон Интернешнал идам 163 сомон. Неми ҳозир агар картада ному фамилияро намедонам, занг зада напурсидам. Ҳамин рӯз шида, ҳой, неми ҳозир шида, неми ҳозир барои проверка кардан дуромадем. Доллар Яндекса нишон медиҳад, ки 82, дина 82 чанд буд, ҳозир 71 шидагай. Хамидеса 71-у чанд сент шидагай. 100 долларуш 7100 рубл мешавад. Ай Сбербанк дина гирифтан 148. Дина арзон буд, дина Амонатбанк 149 буд, то есть ҳозир 163 сомон да карта яка. Банка намедонам чанд додисе живойша. Ҳозир 163 сомон. Ҳумода чанд? Ҳумода 150 буда, ҳумода 150 ҳам хеле. Ҳозир проверка мекунам ҳамаша, найса бо видеои нав мекунам, мепартом, сурат хел скриншот карда вохтон бинед. Ҳумода картошда 150 чанд. Зинда бошӣ. Ба пеш, на барф, ба пеш. Санкт Петербург аиҷа на. Имрӯз чандум моҳи шарифи Рамазон шид? Рӯзуш ҳафтум, панҷум рӯз шояд, шашум рӯз шояд. Ай рӯзи дуюм уже рӯзадор да, ҳафтум рӯзш, панҷум рӯзш мешавад, то есть панотон ба худо. Видеоро ҳозир ма харидуш чанде, ростига вака намедонам чӣ хелиай. Хеле ин ай Россия Тоҷикистон пул перевод мекунӣ дар картат Амонатбанк, метро Площадь Ленин наздикай мода, Ладския, Ладский, Дубенка, инами территория наздикай, тарафи чӣ дем, шоссе Революция. Худо дака нигаҳ ки харид ча гуфтӣ, ай сай Россия рӯй мекунӣ, дар карта переводи ту 163 сомон мегузарад картада. Абдулло, привет, Абдулло ҷан, ягон сум дошта бошӣ, перевод кунем. 163. Ирӯз чанд ва ирӯз бояд дорик шуд, намегира. Панотон бахтия бурига эълон кунем, 163 видеоро хай лайк борон кунед, уже 20 лайк шида барои курса баланд сразу гуфтанмон. Видеоро ждать кунем, ҳозир мепартом видеоро, насиб бошад. Рубла харид чӣ намедонӣ, бародар.